Отчет Сбербанк. Гӯш кунед, не, бародарои азиз, шумо аз Худо наметарсен, ин қадар дашному ҳақорат мекунен. Охи ман ина мегӯм, ки биёен, бародаро, як ҷо бишинем, вобихӯрем. Любой та мегӯм, ами хел аст. Як ҳаром, як зинокор, як валади зино хестай, як еврей хестай, ин қадар тоҷика фитна андохтестай, против мо кестай. Шумо фикр намекунен, ки сабр, ҳамун сабри шумо куҷо ҳаст? Сабре, ки аз ҷониби Аллоҳай, шумо сабр намекунед, ки ҳамун коғазҳо биброянд. Ҳоло он ки мо бировардем, бовар накардем. Ма бо ишанӣ мегирам, меброрам. Шумо сабр намекунед, ки ма ҳамун коғазҳоро аз Сбербанк бигирам, Душанбе Ситиша ҳамаша бигирам, дар шумо ишон метам, ки шумо бибинед. Не ки ма ҳамин кора мекунам, шумо мардак бошен. Анами ҳарома меген, меброя, публичный бахшиш мепурса. Як данги данги ними тоҷикора пок гизанем, хел ҷанг андохтистай. Изо бикашене, изо.